Фаррухӣ Неъмат. Занг задам, ба зангамам ҷавоб намедиҳад. Ин дар барои чӣ нимча кушодааст? Ҳоло агар холаам биёяд, дарун дарун худашро мехӯрад, ки ман инҷо чӣ мекунам. Хайр, ман аз ӯ ягон чизи зиёдатӣ талаб накардаам ку. Мехоҳам, ки ҳамон корхонаеро, ки амонат ба ӯ гузоштам, пас гирам. Ассалому алайкум, занҳои азиз! Эълони навбатии ман чун ҳарвақта барои занҳои хонашин. Ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам ба компания Фаберлик. Мо ҳар 3 ҳафта маош мегирем. Ба ғайр аз маошамон, боз компания ба мо бонусҳои калони пулӣ медиҳад. Ба шумо аз нол сар карда корро ёд медиҳем. Омӯзишҳо ҳамааш бепул аст. Ба шумо маълумоти олӣ дар кор нест, донистани забони русӣ дар кор нест, ба ягон ҷо буромада ягон чи фурӯхтан ҳам лозим нест. Шумо метавонед аз назди фарзандонатон дур нашуда, аз хона набаромада, соҳиби маошҳои хуб гардед. Ягон ҷои мушкилиш нест. Ҳамаашро мо ба шумо ёд медиҳем, то ба маошҳои нағз баромаданатон дастгирӣ карда, ба шумо кӯмак мекунем. Албатта, барои маълумоти пурра гирифтан ба ҳамин номерои ман ба Ватсап нависед. Ҳамаашро ба шумо нағзтар бо мефаҳмонам. Фаррух, салому алайкум! Хуш омадан, хуш омадан, хуш омадан, хуш омадан! Кадом шамоло парон? Марҳамат, марҳамат. Хуш омадӣ, Фаррухҷон. Хавотир нашавед, шумо хуш омадед. Аслан инҷа биё. Немите, ту гузар, ту меҳмон ҳастӣ. Бале. Хуш омадӣ, Фаррухҷон, хуш омадӣ. Шояд шумо ҳайрон бошед, ки ман чӣ гуна дохили мизи кории шумо шудам, албатта. Не, хуш омадӣ. Хонаи ман хонаи ту аст, хонаи ту хонаи ман аст. Байни холаву ҷиран чӣ аз они ману аз они ту аст? Хуш омадӣ. Албатта, хонаи шумо хонаи шумо аст, хонаи ман хонаи ман аст. Ягон вақт хонаи ман хонаи шумо нест, хонаи шумо хонаи ман нест. Лекин ба фикрам, ман дар ин ҷо нафари бегона нестам, ман дар ин корхона. Бале. Ташаккури зиёд, ки ин корхонаро ба дараҷаи аъло, ба сатҳи зарурӣ пеш бурдед. Лекин вақту соате омадааст, холаҷони ман, ки ман чӣ чизеро, ки ба шумо додаам, пас гирам. Нафаҳмидам, чиро пас мегирӣ? Ман ба ин корхона роҳбари нав таъин мекунам, хола. Ба шумо 3 рӯз вақт. Чӣ чизе, ки дар ин корхона аз они шумо ҳаст, гирифта ҳамроҳатон равед ва ман аудити даркориамро пешниҳод мекунам, низ хароҷоти корхонаро ҳисобу китоб кунад. Бехафагӣ аст, холаҷон, ба шумо 3 рӯз вақт аст. Ман чӣ чизеро, ки ба шумо додам, аз ин баъд мегирам. Худо нигаҳбони шумо бошад, холаҷон. Чӣ гуфт? Корхонаро, ҷои кори маро аз дасти ман мегирӣ? Ман хоб мебинам? Ҳеҷ боварӣ ҳам намеояд. Чӣ гуфтӣ? Ту корхонаро аз дасти ман мегирӣ? Бигир ҳамин корхонаи холӣ. Аз они ту, ҷони хола, аз они ту. То ту корхонаро аз дасти ман мегирӣ, ки амма буду шуди корхонаро аллакай кашида гирифтам, фаҳмидӣ? Ҳамин ҷои қоқ. Насиби ту. Биё, аз ҳамин рӯз ба ту супоридам. Сода.